ҳамлаи маргбор дар Русия ва боздошти 8 тоҷик бо гумони даст доштан дар он мавридҳои тоҷикситезиро бештар ва ҳоли беин ҳам начандон хуби муҳоҷиронро дар ин кишвар боз ҳам бадтар кард. Бархе аз муҳоҷирон бо ирсоли навор мегӯянд баъд аз ин ҳодиса онҳоро бе ягон сабаб аз кор ронданд. ин аз саҳар кор додем чи тоҷике буда кор сир мекардем ин ашам тоҷике бин чикор кардем. муҳоҷирони тоҷик аз шадид шудани рейду тафтишҳо дар тамоми Русия шикоят доранд. Аз мавридҳои латукуби муҳоҷирон ҳам хабар мерасад. бархе аз муштариён аз хидмати таксиронҳои тоҷик даст мекашанд ва аввал мепурсанд ки ронанда аз кадом кишвар аст. салом, миллати шумо чӣ аст? Агар аз тоҷикистонед, фармоишро бекор кунед, навиштааст яке аз онҳо. муҳоҷирон аз кишварҳои дигари Осиёи марказӣ ҳам мавриди фишор қарор гирифтаанд. Сразу комментарий менен келтир. фармоиш якбора бо суол омад. навиштааст ки салом, шумо аз кадом миллат ҳастед? ман навиштам ки қирғиз ҳастам ва рафтам. ҳоло инҷо расидаву интизор ҳастам. чанде аз муҳоҷирон ба ҳомиёни ҳуқуқи тоҷик шикоят карданд ки онҳоро дар фурудгоҳ иҷозаи вуруд ба Русия надоданд ва барои солҳои тӯлонӣ хориҷ карданд. даҳҳо муҳоҷири қирғиз ҳам дар фурудгоҳ боздошт шуданд. ҳуҷҷатҳои мо ҳама дурустанд. моро инҷо маҳкам карданд. хӯрок намедиҳанд, мисли ҷинояткор дар инҷо нигаҳ медоранд. ҳатто барои рафтан ба ҳоҷатхона иҷоза намедиҳанд. тарс аз афзоиши рӯҳияи бегонаситезӣ дар Русия ва рейду тафтишҳо сабаб шуда ки бархе аз муҳоҷирон ба ватан баргарданд. тоза кардани Русия аз муҳоҷирон, ба кор қабул накардани онҳо ва ба онҳо надодани хонаи иҷора аз пешниҳодҳоест ки ин шабу рӯз ҳатто аз сӯи мансабдорону чеҳраҳои маъруфи Русия ҳам садо медиҳанд. гумонбароне ки расонаҳо дар бораашон хабар медиҳанд муҳоҷиранд ва ин аз мушкили сиёсати муҳоҷирати мо дарак медиҳад. қариб ҳар рӯз расонаҳо аз ҷиноятҳои хабар медиҳанд ки муҳоҷирон содир мекунанд. бале, ман дар хашму ғазаб ҳастам ва наметавонам вонамуд кунам ки бароям миллати террористон аҳамият надорад. муҳоҷирати беназорат, инро ҳама медонанд, ҳама бад мебинанд, аммо садо баланд кардан мумкин нест. дар думаи давлатии Русия ҳам пешниҳод карданд ки вуруди муҳоҷирон ба Русия маҳдуд карда шавад. вакили рус муҳоҷиронро хатар номид. хориҷие ки марзро убур мекунанд хатар доранд. ин хатар махсусан ба худи онҳо таҳдид мекунад, зеро онҳо амалан аз сӯи хадамоти махсуси ғарб чун як воситае барои ташкили амалҳои террористӣ дар Русия истифода мешаванд. русия макони кору зиндагии миллионҳо муҳоҷири тоҷик ва кишварҳои дигари Осиёи марказӣ аст. то вуқӯи ҳамлаи маргбор ҳам дар ин кишвар рӯҳия ва мавридҳои бегонаситезӣ ҷой дошт.